Дӯстони азиз, фаҳмидед, аз хона набаромада ба рақамҳои ватсаби авиакассаи Шаҳноза занг занед, дар 5 дақиқа билетҳои шуморо равон мекунанд. Боваринок. Ҳеҷ не, аждата як чишидим, дами офтоб сӯзон сӯхтима. Чӣ қадр кадӣ? Хеле кор меша, ҳамаи майли. Саломатӣ чӣ хеле саломатӣ? На, гаштем ба дои шумо. Интересно. Чӣ ба? Ҳозирам зиндаи ку. Гӯш ки духтари хола, ин қадар хушрӯ, ин қадар базеби, ин қадар фасончаи. Гуфтам ки ҳайрон дамондам, гуфтам як чизе бипурсам, агар иҷозат боша. Иҷозат ҳаст? Мегум дар ҳамин рӯи олам ай ҳамин ҷавоно кира дӯст медорӣ? Ҳеҷ кира. Диди худат хабар надорӣ, ки маро дӯст медоштӣ? Ман шуморо якум бора дидесам. Номи шумо чие? Номи ман Ҳичка. Во! Алан иштоқа буда. Дига ҳамаш ҳамроҳ дошта. Мера пешим духтар. Мардак боре. Ту мада ганда маъқулида. Ма бе ту чӣ кор мекарда бошум? Намедонам да. Э, медонӣ чӣ? Ту умеди ма, армони ма, ҳаёти ма, э, ҷони ма, ҷигари ма. Ҳатто бе ту нафас кашида наметавонам. Ай, ту марам қа бисёр дӯст медорӣ. Э, ту гаранги чӣ ту? Ма бинима гуфтестам. Гуфтум дар ҳамин хинукӣ набиём, як рӯз афтоби хушрӯ мекард, ман меомадем охи. Ма охи ай куҷо медонистем, хеле хинукӣ бад ай. Инҷа медонистем, меомадем охи ҳамҷа. Та намемона, ақаллан камтар хонаш гарм шава. Оли бибия ку хай ягон фикр мекунад охи, там ҳами дар ҳами ғирғира мегири ҳами. Э, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Хуш омадед. Соли дигар акае. Зама шумо тинҷен, на? Э, ҳамин биё нарем, нарем гумам ту мака ҳар чи як вақт соат бур охи биё бирем ҳам я мебинем ша. Соли дигар. Ҳаму бери чикор мекунем? Бери хинукай. Бура ҳаму гуфтум хона биёен, хона гармакак мешинем. Охи акаҷон, ай хонаи шуморо бери гармай. Гарми зартон метова. И? Муш? И? Уна муш. Муш, муш уна уна. Муш? Акаҷон, хонат муш дора? Э, не, хони мо вообще муш кардаги неста, э? Ви, комил амҷа муш неста, уна муш. Э, рост мегам, муш буд. Ман дидам, як дави дузра бо гаст омад, тай пасавка чи дуромад. Э, гӯш кун, войми бад карен муш, муш. И хони мо муш надора, э? Оба муш неста, че сис рафтеста ягане? Вайо! Э, вайо тараканай. Таракан? О! Тоба, тоба, э. Вайо чӣ хели таракананд, ки намиқанам қа пашу дорам? Охи вайо дар хинукӣ палто пӯшидагиям. Рафтӣ, рафтӣ. Пеналти шид, пеналти шид. Неправильно ғалтонда камҷеда. Чӣ? Неправильно ғалтонда. Э, бача нигаҳ хушрӯ бози чӣ? Не, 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 уҷа хача ғалтонда ку бозингари Барселона. Биям бесен ҳамиҷидам ноақӣ буда, э. Диди ҳамин бозира. Не, повтор, повтор не ку. Ҳафт, ина нигаҳ 100% хушрӯ то ина тоза бозӣ карда. Э, Уҷа ғалтонда. Не, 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 не. Я, я, э, я минут бес, ха бояд судья биру банкма ту бибини ки ҳами айрӯи ҳақа ё ноҳақ. Э, банкомат не, системаи вар меган ура. Барай, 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 ох бояд мерам меги. Бе, бе, я да. Не ҳамаш маълум мешам чи савзи. Мана шера уҷа 90 минут дига монда. Пеналти, наме, наме ки наметонам месиза. Пеналти да. Наметонам, наметонам. Ҷони Ширина нигоҳ чи хеле гола мезанад ҳозир бе. Кун, наваса ки биқа. Хаб, хаб. Диди, диди. Диди охи, диди, мега чи дира ки мегум охи шумо чӣ ба бовар мекунед? Диди, ха Э, ака ҳозир 90 минут Агар ҳамин вратар камтар даст боло мекард, Тупо мегардам. Навас. Не ки ту хурсандӣ какай ол 90 минут бозия. Майли охи бесен шумо. Мо салом метем та. Хурданӣ омадин ох тамошо кунӣ? Э безу камурай. Бесохи. Алло. Алло, Ситор? Ки? Э ҳамин номера Ситоре? Мебахши ҷа Ситор неста. Бахшиш. Номерои дугонам буд охи. Бе бор дига занг бизанам. Рафтӣ, рафтӣ, рафтӣ! Гол! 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 Хетри каца бизане ки. 4-1. Офарин! Я дақиқа. Алло. Алло, Ситор? Эй, хоҳарҷон, гуфтам инҷа Ситор неста. Дига ҷо занг задаӣ. Гола дид ё хия? Гола дид ё хия? Чӣ хел гол шид? 4. 4 шуд. Эй, хетрика дидӣ? Месси, Месси зур неки. Мбаппе ҳам гуфтани гап. Мбаппе, Мбаппеш. Номерош ҳанӯз охиам хеле додагӣ буд. Бо ягон переадресация напартофта боша. Хай бо як бор дига занг мезанам. Чарака кашид тамом бозӣ. Табрик, табрик, табрик. Неки, эй, Мбаппе молодец. Офарин. Лучший игрок. Рост. Хетрик. Хетрики зур карда ки бо жесташ зураям. Хай, хай мар. Э неки то ҳами охири бозӣ неки ҳам чи. Я беса ка. Ғам дорӣ да. Беги безук шку. Алло. Мегум ки Ситори? Эй хоҳарҷон, ман Ситору чилтори ту да кор надорум. Ман 100 тор нон дорум. Марамат, марамат. Ассалому алайкум. Марамат, марамат. Охи ман метарсам гуфтам охи. Ман метарсам. Хоҳарам, мебахшед. Ҳамин фарзандтонро берун бамонед? Бахшиш духтур, ин фарзанд мисли шавҳар май. Шавҳартон? Салом алайкум ака. Мебахшед, ман дигар хел чӣ кардам? Салом алайкум як бори дигар. Ассалому алайкум. Хоб, гӯш мекунам. Пештон омадам. Гӯш мекунам шумоям. Гӯш кунед духтур. Лабай, лабай. Ман шикоят дорам. Ман фаҳмидам, шикоят доред. Аз ҳамон назди дар шлагбаум мошинатонро намонд. Э, не ака. Э, набошад ҳамин лифтёр гапи сахт зад боз. Не, не ака. Ҳоҷатхона маҳкам. Не ака. Ё ин ки мардонаш занона шудаги, занона мардона шудаги. Ҳамин хел шуд? Не акаҷон, айри УЗИ. Аз УЗИ? Ҳамин утоқи кори Собиров? Ҳамин утоқи. Чӣ гап шуд, апаҷон? Гап зан. Шумо гап занед, монед набошад? Не, гӯш кунед духтур. Барои чӣ бемор пешаш медрояд, дасташ ҳамихе мондагӣ телевизор тамошо мекунад. Футбол, вақти футбол тамошо кунӣ, вақте ки бемор пеши вай медрояд. Ором шавед, ором шавед. Хоҳарҷон, гӯш кунед. Агар вай телевизор тамошо накунад, шумо сиҳат намешавед. УЗИ вай номаш, УЗИ. Тоба, як гапо. Тамом гапатон? Як калон шуд ҳами хебда. Айрӯи шумоам рафтам, ман шикоят мекунам. Рафтем. Ари, ҳаматон. Ҳаматон шикоят мекунам. Ҳаматон. Э хоҳарҷон, э гӯш кунед.